ин фабрикаи биологӣ дар назди муассисаи давлатӣ муҳофизати растаниҳо ва химикунонии кишоварзӣ дар вилояти Суғд мебошад. Кормандонаш бо инкишоф ва парвариши ҳашароти манфиатовар машғул мебошанд, зеро мавҷудоте ки онҳо афзоиш менамоянд дар киштзорон ҳашароти зараррасонро несту нобуд менамояд. Дар зарфҳои махсус ва қуттиҳо ин намуди ҳашарот дар ҳарорати муайян нигоҳубин карда мешавад. Бино ба гуфти масъулини соҳа, аз моҳи май то август ҳашаротҳои зараррасон дар ҳар гуна растаниҳо ба тухмгузорӣ шурӯъ мекунад. Дар ин вақт бояд пайдоиши ҳашароти зараррасонро пайгирӣ, тухмгузориро пешгоӣ кардан лозим аст. Инчунин бояд ба назар гирифт, ки дар ин давра якчанд авҷи фаъолияти ҳашарот ба амал омада метавонад. Масалан, шабпараки танаи ҷуворимакка аз кирми ғӯза пештар пайдо мешавад. Бинобар ин бояд зироатҳоро якчанд маротиба коркард намуд. Фабрики биологӣ се намуд ҳашаротҳои фоидавори биологии истеҳсолонӣ ба монанди тилочашмак, трихограмма, гаврабракон истеҳсол мекунад. Ҳар сол 4-4 ҳазор гектар коркарди биологӣ хизматрасонӣ карда мешавад. Бар зидди кирми ғӯза бисёртар трихограмма ва гаврабракон истифода бурда мешавад. Трихограмма бар зидди тухми кирми шабпараки ғӯза истифода мешавад, гаврабракон бошад бар зидди кирми ғӯза васеъ истифода бурда мешавад. ҳамчунин масъулини соҳа баробари ба кор бурдани усули биологӣ мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон, коркарди кимиёии киштзоронро тавсия медиҳанд. Мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон аз тадбирҳои муҳими корҳои агротехникии кишту парвариш ба шумор меравад. Барои маҳви зараррасонҳо домҳои махсус гузошта шуда, истифодаи ҳама гуна заҳрдоруҳо аз рӯи меъёрҳои муқаррар гардида дониста мешавад. Бар муқобили кирми ғӯза аз карат ва нурел д истифода бурда истодем ки ин дар шароити ҳозира дар вақти мушоҳида кардани кирмҳо дар ҳолати синни соли аввал ҳамин доруҳоро истифода бурда истодем ки ин фоидаи нағз дода истодааст. ҳангоми истифода бурдани биометод ягон хел пахта аз таъсири коркарди вай зарар намебинад, баръакс ба деҳқон фоидаи калон мебарад. таҷрибаҳо нишон медиҳад, ки баробари истифодаи таҷҳизоти дорупошаки дастӣ, истифода аз техника, бахусус трактори дорупошак кафолат медиҳад, ки ниҳолон пурра дорупошӣ гардад. ин усули безараргардонӣ имконият медиҳад, ки ниҳолон аз сар то по бо маҳлулҳо шуста шуда ҳашароти зараррасон, маҳв ва бемориҳо бартараф карда шавад. ҳамчунин имрӯзҳо мутахассисон ба кор бурдани чархболҳои бесарнишин, яъне дронҳоро тавсия медиҳанд. ин таҷҳизот имкони дар муҳлати хеле кӯтоҳ коркард кардани майдони киштро дорост. тавассути пошидани маҳлулҳои кимиёвӣ ҳамчунин метавон бо он ғизодиҳии киштро анҷом дод. дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои пахтакор мутахассисони мо ҳастанд. бо коркарди кимиёвӣ бар зидди ҳашаротҳои зараррасон корбарӣ намуда истодаем, яъне ки аз зархимикати вертимоз. Зархимикати вертимоз бар зидди ҳашароти зараррасонӣ ба монанди кирми ғӯза ва тортанаккана истифода бурда мешавад. аз истифода бо технологияҳои муосир дар соҳаи кишоварзӣ ба дастовардани ҳосили дилхоҳ ва камхарҷи маҳсулот имконияти бештарро фароҳам меорад. деҳқонон имрӯз малакаву кордонии худро тариқи технологияи муосир боз ҳам такмил дода, на танҳо истеҳсолро зиёд, балки иқтисодиёти хешро низ ғанӣ мегардонанд.